зарбулмасали маъруфе ҳаст. Мегӯянд агар бо 5 нафар хиратманд нишинӣ, шашумин нафар ту ҳастӣ. агар бо 5 нафар сарватманд нишинӣ, шашумин нафар ту ҳастӣ. агар бо 5 нафар аблаҳ нишинӣ, шашумин нафар ту ҳастӣ. ҳазрати мавлоно низ бисёр зебо мегӯянд. мегӯянд ҳар ки бо норостон ҳамсанг шуд, дар камӣ афтоду ақлаш данг шуд. ҳар касе ки бо инсонҳои норост, каҷ, пастфитрат ҳамнишину ҳамхез шавад, ӯ дар камӣ меафтад, ба поён меравад маърифаташ ва ақлаш данг мешавад, яъне ӯ гаранг мешавад. азизон, дар интихоби дӯст бисёр мувозиб бошем.